Ассалому алайкум дӯстони азизам, акаса чӣ хелен, созани хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз 10 июни 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 132 сомонӣ. дар имрӯза видео мошини Mercedes компрессор астай, замини арзон астай дар ноҳияи Рӯдакӣ, замини арзон астай дар шаҳри Душанбе, якадай шаҳри Душанбе квартира дар кӯлаи Тӯчансма дар кӯлаи дар видео гап мезанам. Хонаҳои заминӣ сар мешава аз тарафи Россия, хона астай дар ноҳияи Панҷ, хона астай дар ноҳияи Муъминобод, шаҳри Вохтар ва ноҳияи Вахш. Квартираҳои кредит астай бардурои азиз, мақсад ними пулша метӣ, нимша бад метӣ. Квартираҳои кредит астай дар ноҳияи Рӯдакӣ, квартираи фурӯшӣ астай дар шаҳри Душанбе. Қизиқи видео ҳамие ки дар ин видео хонаҳои заминӣ гарини бисёрое кардагиам ва квартираҳои кредитам ҳастай. Бардурои ғарибам, шумо хай фаҳмиден, дар ин видео ана хонаҳои заминӣ бисёрай ва квартираҳои кредит гарини бисёрай. Барои ҳамун лайк кабижиқен касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Ана ки мерим устуста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. гуфти ӯ апашка ки ба чи ачки дорак навора сар мекунад. бо диққат гӯш кунен, шерои нари квартираи кредитай. квартираи фурӯшии кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, назди птицафабрика, дом 6 этажа. Сохтмонаш дар 3 этаж рафтеса, ову свет, канализатсияи шаҳрӣ дора. ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан. Мактаб, коллеҷи тиббӣ дар наздикии дом ҳастай. ду комната 51 квадраташ 185 000 сомон, се комната 70 квадраташ 250 000 сомон. харидор метавонад 60% маблаға биспора, боқӣ мондаша дар давоми сохтмон. бардурои азиз, ана сохтмон 6 моҳ давом мекардай, ҳозир 60% ана маблаға пешакӣ мепартой, боқӣ мондаша ҳар моҳ споридан мегирӣ. сохтмон чӣ хеле гуфтам 6 моҳ давом мекуна. маълумотша дар бар экран навистагим. бардурои азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ду комната 51 квадраташ 185 000 сомон, се комната 70 квадраташ 250 000 сомон. занг бизанед, қати яка маслиҳат кунед. бардурои азизам, хаста набошен. бо як бор дигар лайкора фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба дим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. хонаи десен қарор дорад дар Россия, Калужская област, Спансдеменский район. 10 сотиқ заминаи 3 дар хона қати калидориш кардагӣ. ремонти хона бардурои азиз замонавӣ ба дараҷаи олишай медроё зиндагӣ мекунӣ. кухни, баня, туалет, гази природни доштай. ови гарми хунук, веран, вагон дора. бардурои азиз, дута сарай дора, ана гараж доштай. дарахтои мевадиҳанда дора, сев, олуча, ду намуд слива, нок ва бардурои азиз бисёр дарахтои хушрӯ дора. хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. мега ҳамаи чизош меиста. чизе ки бардурои азиз дар сурат дар видео мебинен, ҳамаи чизош меистодай. срочни залунан. нарша мега ки 1 миллион 300 000 рубл бугӯ. 1 миллион 300 000 рубл. тоҷикӣ қати ҳисоб китобиш кардем, ана 174 200 сомонӣ мешава. соҳиби хона гуфтагия ки ягон харидори қазиқманд боша, занг бизана, бо арзон мекунем. ва бардурои азиз, алишам мешава ба хона ё ба квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ ё шаҳри Душанбе. номерои телефонаш ҳастай, номерои апай Бонуай. бардурои азиз, срочниай, бори дигар мегӯм ки срочниай. бояд буфурӯшаша дар Тоҷикистон ё алиш кина ба хона ё пулш дар кореда. бардурои азиз, ана дӯстони азиз, номерои телефонаш WhatsApp дора. занг бизанед, қати апай Бону гап занед. бардурои азиз, бояд ҳами хонара буфурӯша ё ана алиш кина ба хона ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё ноҳияи Рӯдакӣ. хай бардурои азиз, чанд қе маълумот гирифтагим, ҳамаша гуфтам, бо маълумотша дар бар экран навистагим. агар харидори аниқ бошен, харидори қазиқманд бошен, занг бизанед, қати апай Бону гап занед. бардурои азиз, чақчақа давом метиҳем. агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш боша,
замин, хона, квартира, мошин, трактор, ягон велосипед, мотоцикл, магазин, чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар ин рақамҳои дестем бардорои азиз дар WhatsApp-аш рӯй кунед. Ин рақамҳо киштагие, фақат имо WhatsApp-аш кор мекунад. Дар ҳамин рақамҳо бардорои азиз чӣ хеле ки гуфтам чизе реклама дошта бошен, рӯй кунед. Мада нархша бинависен, чӣ хели реклама ҳам, ай маълумотша бинависен. Ма дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи киногиш мекунам. бардорои азиз, баъди ҳамин компания гап задан бо хонаҳои арзон, марда гори хонаҳои арзони бепул дай. Оли дар охири видео хонаҳои арзон гарини бисёрай. Бо диққат гӯш кунед. Компания ка бузурали ва компания ка назара шумо да тавсия метиҳам барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, гиҷои даим бардорода удобния мерава, ай ҳамҷо шуморо мегира. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меорам бардорои азиз. мошиношон мошинои беҳтаринай ва бардоро чанд қашид ки дар ҳамин кору боранд. Нарша гуфта ки 7500 рубл бигӯ. 7500 рубл. Агар ҳозир занг бизанӣ бигӯй ки номероро ай канали Саудутиҷӣ гирифтам, то дабо арзон мекуна. Як мошин, ду мошин не, я 4-5 мошин доранд. бисёре бардоро гуфтанд ки аз ноҳияи 5 ягон хонаи арзон шава бимон. Ина бардорои азиз як хонаи фасони дига ман дарои кардагам. Бо диққат гӯш кунед. Касе ки ай ноҳияи 5 ин. Хонаи афши қарор дор дар ноҳияи 5 деҳаи Партез. ноҳияи 5 деҳаи Партез 12 сотиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонт кардагӣ ай мега. ҳуҷҷатош 100%, анҷомхона, тандирхона, дегдонхона доштаи. Нарша гуфта ки 230 000 сомонӣ бигӯ. хонаи фасони хушрӯне ки ремонт кардагӣ, пула миёри мети салафани танген қатива медрой зиндагӣ мекунӣ. нарш бардорои азизам 230 000 сомон. касе харидор бошен бо савдо мешава. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияш да WhatsApp дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи 5 бихарен. ремонт чам хушрӯ будайне ки бардорои азиз, форатон ки ҳамин канал замин, хона, квартира, мошинои арзон бихарен, каналда подписатсия кунед. бардорои азиз, мошини фурӯшӣ Mercedes компрессор, соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензини холӣ, моторош 2, коробкаш механик, 6 моҳ ҳуҷҷат доштай. мошин ягон камбудӣ надора, мега задагӣ пӯсидагӣ нестай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пешинаш Қимсангир, касе намедона. номи наваш ноҳияи Ҷайҳун, номи пешинаш ноҳияи Қимсангир. нарша бардорои азизам 45 000 сомонӣ мега. 2000 солай ана Mercedes компрессор. мошинои хубане ки 45 000 сомон. касе харидор бошен бо арзон мешава. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияш да WhatsApp дора. занг зада мошини арзона аз ноҳияи Ҷайҳун бихарен. бардорои азиз, мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. бачаҳои ноҳияи Муминобод ҳастен ҳамиҷода? ку комментария да бинависен ай Муминобод ҳасте подписчикои ма. бардорои азиз, хонаи дестен қарор дорад дар ноҳияи Муминобод, қишлоқи Деҳлоло, назди мактаби 48, пеши магазини Апай Зикамоҳ. 8 сотиқ заминаи 4 дар хона қати калидорш кардагӣ, баният дар дурунаш будай. ремонтш бардорои азиз хеле ки десен коробка, ана овша овардагӣ ай мега, светша мегзарони тамом. овша овардагӣ будай, светша мегзаронӣ. ҳуҷҷатош мега 100%, дре санг овардагӣ, як рез шебенам дора. нарша бардорои азизам 150 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. марҳамат бардорои азиз, занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Муминобод бихарен. беҳтарин нархайне ки ай шаҳри Душанбе замин, хона, квартираҳои арзон гарани бисёр мепарсанд бардорои ғарибам. ина бардорои азиз, як бародар мада замини хид шароӣ кард. бо диққат гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Нефтияник да. гӯш кесена бардорои азиз. замин дар шаҳри Душанбе, тарафи Нефтияник, 6 сотиқ заминай, ҳуҷҷатош мега 100% ай. фундаментош рехтагӣ 9 ба 9 фундаментош рехтагӣ будай. ову светш мега ҳастай, мегзарониш тамом. нарша бардорои азизам 150 000 сомонӣ мега.
150,000 сомон. Марҳамат бардои азиз, касе да замини арзон дар кораи ай шаҳри Душанбе тарафи нефтияник, ана фундаментош рехтаги 9 150,000 сомон. Ҳар диномерош WhatsApp дора. Барои мо шуморо видео шароӣ кардагия бардои азиз тамошо кунен. Агар касе мисол харидор бошен, занг бизанен, қатъияка маслиҳат кунен, заминша бихарен. бардои азизам, касе ки ай шаҳри Бохтар ё ноҳияи Вахшем, бо диққат гӯш кунен, як хонаи арзона гап мезанам. Мардагоре хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, тарафи совхози Вахш, деҳаи муҳоҷирон. 8 сотиқ заминаи 3 дар хона қати калидораш кардагӣ, дар трезош часпондагӣ чихелек десен, ову светш мега доимӣ ҳастай, яъне ки ову светш пастаяни бидай, ремонташ шкатур кардагӣ, монтажаш кардагӣ ҳуҷҷат дора мега. бардои азиз, соҳиби хона гуфтагие ки срочни пул дар корай, нархиш 110,000 сомонӣ. 110,000 сомон хонаи тайёр мардагоре. касе харидор бошен, занг занен, бо арзон мешава. номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. чихеле ки дар аввали видео гуфтам, як акада квартира дар кораи шаҳри Душанбе, бо диққат гӯш кунен. Як акада ай шаҳри Душанбе дукомната квартира дар кораи, квадратш мега ай 42 боло боша. ай шаҳри Душанбе ай пеши Хитои бозор боша, бозур мешава мега. то 250,000 сомона мехара. ай диаметраш боло боша. бардои азиз, мактабаш мега қариб боша. ам хеле вариант агар дошта бошен, ҳами акада занг бизанен, пулаш тайёрай. чихеле гуфтам бардои азиз, ай шаҳри Душанбе пеши Хитои бозор 250,000 сомонда квартира мехара, квадраташ ай 42 боло боша мега. номерои телефонаш WhatsApp дора. агар ягон кас ҳам хеле вариант квартира дошта бошен, ҳами акада срочни занг бизанен, 250,000 сомон мехара, пулаш нахтай. бардои азиз, касе ки тамошо кардеса, бига ки ҳо ака тамошо кардесам, айгаз мизин давгзар. шерои нар комментар дав нависен ки саудутеҷе ба пеш ва бардои азиз, аму як дона лайки бепил дар пеш дона, аму як дона лайки бепила бичқен, дар комментар дав нависен ки саудутеҷе ту метонӣ. бардои азиз, як кара бо диққат як бор гӯш кунед. خب دوستان عزیز، این سریای ما تیار شده. خب اینایی لنتاش، مکرونش مقصد تیار شده گای. ما میخوایم که خب دسترس کردن برای خب سریا شهر دوشنبه، ناحیه اسماعیلی سلیمانی، خب نزدیکی بازار مهرگان. کدام لحظه میخواهید با бардои азиз, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен, як замини арзона гап мезанам. срочна замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанобод, айраи Калон, 100 метр дур будай. 6 сотиқ заминаи 4 дар хона қати калидораш, фундаментош рехтагӣ, документош 100% будай. бардои азиз, нарша гуфта ки 70,000 сомонӣ бигӯ. 70,000 сомон. бардои азиз, касе харидор бошен, бо муомилаи хубам дора ва соҳиби замин гуфтагие ки ягон мошини созам боша, алиш мекунам. марҳамат бардои азиз, маълумотша дар бар экран навистагим. касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, 70,000 сомон бихарен ё алиш кунен ба мошин. бачаё, чавхия кофе талх абза ки ба фикрам хобуд бурдеса. кофе талх набоша, чои кабут амза мешава шеринар. ана бардои азизам, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 50 квадратни метрай. дом бардои азиз, домои навастройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки квартира дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, пеши бозорча дар қариб будай. шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши бозорча. нархиш 241,000 сомонӣ.
арзон мекуна намекуна навистагӣ нест 241 000 сомон. Бардорои азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақт боша ба занг бизанен. Имрӯз 10 июни 2023 нигоҳ кунем, барвақт боша занг бизанен. Агар дер шидагӣ боша занг назанен ки уже квартирара фурӯхтагиай. бардорои азизам, мебояд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. охири видеода 4 та чақчақ мекунем. ака дӯстони азиз, аз ки ҷое ки ана мошини мерседес, аз ки ҷое ки заминои арзон, аз ки ҷое ки квартирҳои арзон, аз ки ҷое ки хонаҳои арзон, хонаҳои ана Россия дамбудхона ва вакада ана квартира дар кор будаи шаҳри Душанбе. ха аз ки ҷое ки бардорои азиз, чизе ки мисол ана мода ана эълон рӯй кардане ки реклама рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. ха ки маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор, барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ аму як дона лайкира бижиқем бардорои азиз ва дар комментария бинависен ки беҳтарин видео ё бинависен ки бачаи ачкидор гап надорам. дӯстони азиз, аз ки ҷое ки хона замин квартира шумо мисол дар кора комментарияда бинависен. Агар дар кор набоша просто бинависен ки беҳтарин видео ягон чи дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, ва дар охири видео ана видеоя додарак камемонам, и додарак ана камкам мазаш мегреза 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас. агар шароитотон боша, мисол ягон сомония, ягон рубли дар ами картаи Душанбе ситиш партоен. хая ки бардорои азизам, дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардоро почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. Дигар илоҷиш нашида дидан ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардоро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш кардан ки ана бардорои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардоро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи Душанбе ситишам мондагим бардоро. агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.